салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯи садамаи ду самолёти мусофиркаш ки дар вақти парвоз рух додааст суҳбат мекунем. ҳоло шумо мефаҳмед ки чӣ гуна ду самолёти калон дар баландии 11 000 метр ба садама дучор шуданд. диспетчеру лётчикҳо ба кадом хатогӣ роҳ додаанд ки сабабгори ин ҳодиса шудааст ва барои чӣ ин садама сабаби кушта шудани диспетчер шуд? Вот он, снижайся. Резко снижайся. Федератсияи Россия, шаҳри Москва, фурудгоҳи байналмилалии Домодедово. 1 июли соли 2002 соати 8:10 бегоҳ 45 нафар хонандагони мактаби миёна барои хониши хубашон ва дониши аъло аз тарафи мактаб барои сайёҳат ба давлати Испания, шаҳри Барселона равона шуданд. соати 8:48 бегоҳ самолёти компанияи Башкирия ки хатсайри Москва-Барселонаро ба анҷом мерасонид, ба ҳаво парвоз мекунад. швейтсария, фурудгоҳи шаҳри Сюрих, соати 11 шаб. Он шаб диспетчер бо номи Питер Нилсон навбатдор буд. ҳудуде ки ин диспетчер навбатдорӣ мекард, яке аз ҷойҳои серсамолёт буда ва хатсайрҳои гуногун ба он минтақа мегузаранд. ҳамкорони Питер Нилсон ба танаффус мебароянд. акнун тамоми самолётҳое ки дар ҳудуди ин диспетчерҳо қарор дошт, идора кардани ҳамаи онҳо бар дӯши як диспетчер, яъне Питер Нилсон афтод. дар ин вақт аз фурудгоҳи шаҳри Бергамо, давлати Италия, самолёти Боинги 757 авиакомпанияи DHL аз шаҳри Бергамо ба шаҳри Брюссел парвоз мекунад. он шаб бисёр шаби пурташвиш буд барои диспетчер. бар зами ин боз худаш танҳо кор мекард. соати 11:21 шаб самолёти компанияи DHL ба ҳудуди идораи Питер Нилсон дохил мешавад ва лётчикҳо аз диспетчер иҷозати парвозро ба баландии 11 000 метр пурсон мешаванд. баъди якчанд дақиқа диспетчер иҷозат медиҳад ки онҳо то баландии 11 000 метр парвоз кунанд. самолёти компанияи Башкирия ки аз шаҳри Москва аз фурудгоҳи Домодедово парвоз карда буд, ба ҳудуди идоракунандаи Питер Нилсон дохил мешавад ва бо диспетчер ба алоқа баромада хабар медиҳанд ки дар баландии 11 000 метр қарор доранд. лекин аз сабаби серкорӣ ва бисёрии самолётҳо диспетчер фаромӯш мекунад ки якчанд дақиқа пеш самолёти дигарро аз компанияи DHL иҷозат дода буд то ба баландии 11 000 метр бароянд. акнун шумо тасаввур кунед, ду самолёти калон дар баландии 11 000 метр бо суръати 1300 км/соат ба муқобили якдигар ҳаракат доранд. ногаҳон системаи бехатарии самолёти компанияи DHL ба кор даромада, ба лётчикҳо хабар медиҳад ки ба муқобили онҳо як самолёт ҳаракат дорад. Сближение, сближение. дар ҳамон вақт системаи бехатарӣ дар самолёти компанияи Башкирия ҳам гирён мешавад. ин системаи бехатариро дар илми авиатсия тикас меноманд. вазифаи ин система дар он аст ки вақте ки ду самолёт дар ҳаво ба ҳамдигар бисёр наздик мешаванд, ин система лётчикҳоро аз хатар огоҳ карда ба онҳо фармони ба боло ё ба поён рафтанро медиҳад, то ин ки ба садама дучор нашаванд. баъди якчанд дақиқа диспетчер Питер Нилсон дарк мекунад ки ин ду самолёт ба муқобили якдигар ҳаракат доранд ва ба лётчикҳои самолёти компанияи Башкирия фармон медиҳад ки 500 метр ба поён раванд
лекин баъди якчанд сония системаи бехатарии тикас фаъол шуда фармони баръакс яъне ба боло рафтанро медиҳад. дар ҳамин вақт системаи бехатарии тикас ба лётчикҳои самолёти компанияи DHL яъне самолёти дуюм фармони ба поён рафтанро медиҳад. лётчикҳои самолёти компанияи башкирия намедонистанд кадом фармонро иҷро кунанд, аз диспетчерро ё ин ки аз системаи бехатарии тикасро. лекин онҳо бисёр фикр накарда фармони диспетчерро иҷро мекунанд, яъне ба поён мераванд. аммо лётчикҳои самолёти компанияи DHL фармони системаи тикасро иҷро мекунанд, яъне онҳо ҳам ба поён мераванд. диспетчер ба лётчикҳои самолёти компанияи башкирия хабар медиҳад ки самолёти DHL аз тарафи рост ба онҳо наздик шуда истодааст. вақте ки тамоми диққату таваҷҷӯҳи лётчикҳои самолёти башкирия ба тарафи росташон буд, самолёти компанияи DHL аз тарафи чап ба онҳо наздик шуда бармехӯрад. Вот он, снижайся. Резко снижайся. қисмҳои сӯзону порашудаи самолёт дар яке аз шаҳрҳои Германия меафтад. дар умум дар ин ҳодиса 71 одам ба ҳалокат мерасад. Самолеты упали, и все находившиеся в них погибли. баъди якчанд рӯз экспертҳо ва комиссияи махсус барои аниқ кардани сабаби садама ба кофткоп шурӯъ мекунанд. экспертҳо кофткобро аз системаи бехатарии тикас сар карда баъди санҷиш ва гӯш кардани сабтҳои овоз аниқ карданд ки системаи бехатарии тикас вазифаи худро ба дараҷаи олӣ иҷро кардааст. ба яке аз лётчикҳои самолёт фармони боло рафтанро ва ба дигараш фармони поён рафтанро додааст, яъне ки ин система вазифаи худро бе ягон хатогӣ иҷро кардааст. агар ҳардуи лётчикҳо фармони системаи тикасро иҷро мекарданд, ин ҳодиса рух намедод. соли 2002 системаи бехатарии тикас дар байни диспетчеру лётчикҳо на он қадар машҳур буд. аз ҳамин сабаб бисёри лётчикҳову диспетчерҳо аз ин система бехабар буданд, аз он ҷумла лётчикҳои самолёти компанияи башкирия ва диспетчер Питер Нилсон. бо қонуни авиатсия чунин аст: вақте ки системаи бехатарии тикас гирён шуд, лётчикҳо бояд ки фармони системаро иҷро кунанд, на ин ки аз диспетчерро. лекин мутаассифона лётчикҳои самолёти башкирия аз ин қоида бехабар буданд. вақте ки системаи бехатарии тикас дар самолёти компанияи DHL гирён мешавад, лётчикҳо фармони ӯро гӯш карда ба поён мераванд. лекин лётчикҳои самолёти компанияи башкирия аз сабаби надонистани қоидаҳо фармони диспетчерро гӯш мекунанду ба поён мераванд. бар замми ин ба диспетчер хабар намедиҳанд ки системаи тикас онҳоро фармони ба боло рафтанро дода истодааст. диспетчер ҳам дар ин ҳолат ба якчанд хатогиҳо роҳ додааст. вақте ки диспетчер ба лётчикҳои самолёти башкирия фармони поён рафтанро медиҳад, ба самолёти дигар яъне самолёти DHL ягон фармон намедиҳад. худ ба худ фикр мекунад ки як самолёт ба боло равад, дигараш дар масоҳати баландии худ истад, хатар паси сар мешавад. аз ҳама хатогии бузурги диспетчер дар он буд ки вақте то садама 19 сония мемонад, ба лётчикҳои самолёти компанияи башкирия хабар медиҳад ки самолёти компанияи DHL аз тарафи рост ба онҳо наздик шуда истодааст. лекин дар ҳақиқат самолёти DHL аз тарафи чап ба онҳо наздик шуда истода буд. дар ин ҳол ҳамаи лётчикҳо диққати худро ба тарафи росташон мегиранд. вақте ки то садама 4 сония мемонад, лётчикҳо мебинанд ки самолёти DHL аз тарафи чап ба онҳо наздик шуда истодааст ва дарҳол мехоҳанд худро канор гиранд. лекин аллакай хело дер шуда буд. самолёти компанияи DHL бо суръати 1300 км/соат дар баландии 10500 метр ба самолёти компанияи башкирия бармехӯрад.
агар диспетчер ба лётчикҳои самолёти Башкирия хато нокарда хабари дуруст медод ва мегуфт ки самолёти DHL аз тарафи рост не, балки аз тарафи чап ба онҳо наздик шуда истодааст, мумкин ки лётчикҳои самолёти Башкирия самолёти DHL-ро барвақттар дида худро канор мегирифтанд ва шояд ин ҳодиса рух намедод. ба ҳамаи хатогиҳои диспетчер нигоҳ нокарда ӯро ба ягон ҷавобгарӣ намекашанд. ҳатто диспетчер Питер Нилсон аз наздикони фавтидагон узрхоҳӣ намекунад. 21 феврали соли 2004 марде бо номи Виталий Калоев, ки дар ин ҳодиса зану ду фарзандашро аз даст дода буд, ба шаҳри Сюрих меравад, то ин ки бо диспетчер Питер Нилсон вохӯрда аз ӯ сабаби узрхоҳӣ накарданашро пурсон шавад. лекин дар вақти суҳбат Питер Нилсон гарданғафсӣ карда мехоҳад ки ӯро аз хонааш пеш кунад. дар ин ҳол Виталий Калоев ба ғазаб омада диспетчер Питер Нилсонро корд зада ба ҳалокат мерасонад. Вышел Нильсон, выше меня, достал фотографии, я посмотри, оттолкнул руку, еще раз протянул, опять оттолкнул, ну и получил то, что заслужил. В Швейцарии был арестован человек, причастный к убийству авиадиспетчера, дежурившего в ночь, когда столкнулись два самолета 2 года назад. Выследил и зарезал на глазах у членов семьи. Убит за фатальную ошибку. суди давлати Швейтсария Виталий Калоевро гунаҳгор дониста ӯро 8 сол аз озодӣ маҳрум месозад. дӯстони азиз, ҳар як мавзӯъ видеое ки дар канали мо вуҷуд дорад, ягон таи онҳо фикри ягон режиссёру сценарионавис нест. ҳамаи ин ҳодисаҳо дар ҳақиқат рух додаанд. барои чӣ ман ин суханҳоро мегӯям? барои он ки рӯзҳои охир тамошобинон дар комментария менависанд ки ту дигар кор надорӣ, ба мо филм нақл мекунӣ. бародарони азиз, бале, дар ҳақиқат ин видеоҳо ҳама филм аст, лекин ин филмҳоро аз рӯи сабтҳои овоз, нақли шоҳидон ва одамони зиндамонда ба навор гирифтаанд. ин филмҳо филми ҳуҷҷатӣ ҳастанд, яъне ҳодисае дар он филм нишон дода шудааст дар ҳақиқат рух додааст, ба мисли филми Титаник, филми Ҳазрати Юсуф, филми Ҳазрати Умар ва ғайраҳо. то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.